салом мухлисони Барселона ва канали Барса ТG. Шоми имрӯз маросими қуръакашӣ даври якчорниҳоии Лигаи Чемпионҳои Аврупо баргузор гардид. 8 дастаи қавӣ роҳ ёфта ба марҳилаи ҳассоси ин мусобиқа рақибони худро аллакай маълум карданд ки Барселона ҳам дар он қатор мебошад. Хуб, обуна шуда лайк зери ин навор гузоштанро фаромӯш насозед. Мо бошад дар бораи Барселона ва рақиби ӯ ва дигар иштирокчиёни даври плей-оффи Лигаи Чемпионҳо ҳарф хоҳем зад. Дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. Рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. Он ҷо регистрация осон буда, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. Ана иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо кӯмакоди TG Barsa ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. Силкаи заруриро дар комментария мегузорем. Ба ҳама муваффақият. Реал Мадрид ва Манчестер Сити дар марҳилаи чорякфиналӣ якҷо мешаванд ва ғолиб бо дастае аз ҷуфти Арсенал ва Бавария мебароянд. Диққати асосии қуръакашии ПСЖ фаронсавӣ буд ки Барселонаи каталониро ба рақиб гирифт ва агар комёб шавад, пас дар ниманиҳоӣ бо ғолиби ҷуфти Атлетико Мадрид ва Боруссия Дортмунд бозӣ мекунад. Барселона ва ПСЖ бори панҷум дар плей-оффи Лигаи Чемпионҳо дар асри 21 бозӣ мекунанд. Дастаҳои испанӣ ва фаронсавӣ дар чорякфинали Лигаи Чемпионҳо аз рӯи натиҷаҳои қуръакашӣ вомехӯранд. Дар асри 21 дастаҳо бори панҷум аст ки дар плей-оффҳои ин мусобиқаи бузурги аврупоӣ бозӣ мекунанд. Дар айни замон ҳисоби рақобатҳо 3-1 ба фоидаи каталониҳо мебошад. Дар мавсими 2012-2013 дастаҳо дар марҳилаи чорякфинал бозӣ карданд ки он вақт ҳисоби умумии муқовимат 3-3 буд, аммо Барселона аз ҳисоби голҳо дар сафар гузашт ки дар он бозӣ 2-2 анҷом ёфта буд. Дар мавсими 2014-2015 дастаҳо дар чорякфинали Лигаи Чемпионҳо дубора вохӯрданд. Он вақт Барселона дар маҷмӯи ду бозӣ 5-1 ғолиб омад. Як сол баъд аз он бошад Барселона дар як ҳаштфинали мусобиқа ПСЖ-ро бо ҳисоби умумии 6-5 мағлуб кард ки дар бозии ҷавобӣ 6-1 ғолиб омада буд. ғайр аз он дар он мавсим дастаҳо дар марҳилаи гурӯҳӣ ҳам вохӯрда буданд. Бозии аввал бо ҳисоби 3-2 бо ғолибияти ПСЖ анҷом ёфт. Ана дар бозии дуюм бошад бо ҳисоби 3-1 Барса ғолиб омад. Дар мавсими 2020-2021 бошад ПСЖ дар як ҳаштфинал бар Барселона бо ҳисоби умумии 5-2 ғолиб омад. Дар маҷмӯъ Барселона ва ПСЖ дар Лигаи Чемпионҳо 12 маротиба бо ҳам вохӯрдаанд. Ҳар ду даста 4 пирӯзӣ ба даст овардаанд ва 4 бозии дигар бошад бо ҳисоби мусовӣ анҷом ёфтааст. мо фахр мекунем ки дар ҳаштгонаи беҳтарин дар Аврупо ҳастем. мақсаде ки мо дар назди худ гузоштаем ин ба марҳилаи баъдӣ баромадан мебошад. бозингарони ПСЖ мо ламин дорем. мураббӣ ҷуръати даъват кардани бозингарони ҷавонро дорад ва ин бозии хело хуб хоҳад шуд. онҳо мураббие доранд ки мо ӯро хуб мешиносем, аммо мо инчунин як дастаи олӣ ва як ҷамъи мухлисони азимеро дорем. бале, хело зебо мешавад агар хави пеш аз тарки даста карданаш бо ғалабаҳои зебо дар ёди мухлисон нақш ёбад. ба ақидаи шумо кадом даста аз ин ҷуфт ба полуфинали Лигаи Чемпионҳо роҳ меёбад? ҳатман фикри худро дар комментария қайд кунед ва наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. хайр дӯстон.